ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ва таъала. сиҳат саломат ҳастен иншоаллоҳ. бародару хоҳарони азиз, видеоро то охирон гӯш кунен ва касоне ки дар сомонаи ютуб дар оянда мехоҳанд доллар, евро, сомонӣ шарак кор кунанд, мисли мо ютуб сум бигиранд, пас видеоро до конца тамошо кунен. касоне ки ҳамин тариқ ютуб сум кор кардан намехоҳен, ин видеоро пропустит кунен. ин видео барои шумо нестай, ин барои избрани одамоае. бародару хоҳарони азиз, як бори дигар такрор карда мешавад ки хушхабари нав. касоне ки дар сомонаи ютуб аз просмотр ягон мисол видео месозӣ, интерес найда ютуб загрузид мекунӣ, просмотра мегирӣ, сума кор мекунӣ. бародаро, ҳамин тариқ ду дона канал дорем. ҳамин каналҳоро мо 25 000 фурӯхта сабдем. бародаро, ҳозир аксия кардагем 20 000 рубл. касоне ки хоҳишманди ҳамин тариқ каналанд, касоне ки хоҳишманди аз ютуб, аз просмотр сум кор кардан мехоҳанд, пас ҳамин канал барои шумоe. бародаро, якумин канали мо 1600 дона подписчик дора, $10 кор кардагиай. дигари канали мо 1330 дона подписчик дора, нав 4 рӯз мешава монетизатсияша гирон шуданша, нархи инам 20 000 рублае. касоне ки харидорӣ мекунен ва касоне ки ҳамин хели канал орзу мекарден дошта бошен, пас ин ҳами шанс барои шумояй. бародаро, вақтҳои охир ютуб беҳад пули нағз додестай, нигаҳ мекунӣ $100, $200, $50 охи омадестай. шоир мега ки зарра зарра ҷамъ шава, дарёҳо ман шава. меҳнати хита нишон бите дар ютуб, сума кор ку. бародаро, инам тариқ каналҳои дутай иншоаллоҳ ки успеҳ мекунен, мегирен, чунки харидоро беҳад бисёранд ва беҳад бисёр занг мезананд. аз ҳамин лиҳоз касе ки успеҳ кард ҳамин каналҳоро бихара. боқи ҳаматонро ба аллоҳи меҳрубон меспорам. то видеои оянда боша, бо мо бимонед.